ин шабу рӯз дар шабакаҳои иҷтимоӣ баҳс атрофи қазияи Мадина Маҳмаҷонова бештар доман зада истодааст. Мадина аз ҷониби ҳамсари Парвиз Давлатов шадидан латукуб шудаву ҳафтаи пеш расонаӣ шуда буд. Корбарони шабакаҳои иҷтимоиро ба по хезонд. Гуфта мешавад, ки Мадинаро Азиза ҳамсари Парвиз Давлатов аз назди хонааш дузида, зӯран ба мошинбор карда ба самти номаълум бурдааст. Баъд аз 14 соат ҷавонзанро дар ҳолати беҳушӣ ба беморхона расонидаанд. Мадина аз латукуби зиёд ба кома афтид. ҳоло дар беморхонаи қарияи боло бистарӣ аст. Вокуниш баъд аз муроҷиати модари Мадина, раиси шаҳри Душанбе ва раиси Маҷлиси Миллии Тоҷикистон ба қазияи шиканҷаи Мадина вокуниш кард. Қабл аз ин дар шабакаҳои иҷтимоӣ аз номи Зулфия Алимова, модари Мадина Маҳмаҷонова, ба номи раиси Маҷлиси Миллии Тоҷикистон арз шуда буд, ки духтарашро Азиза Давлатова ном зани дигар шиканҷа намудааст. Тавре дафтари матбуоти Рустами Эмомалӣ менависад, раиси шаҳри Душанбе муроҷиати модари ҷабрдидаро мавриди таваҷҷӯҳ қарор дод. Бояд қайд намуд, ки қаблан тафтиши ҳолати мазкур аз ҷониби мақомоти ҳифзи ҳуқуқи шаҳр анҷом дода шуда, бо татбиқи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи авф аз 7 сентябри соли 2021 аз оғози кори ҷиноятӣ рад карда шудааст. Ҳамин тавр раиси Маҷлиси Миллӣ бо прокуратураи генералӣ ва вазорати корҳои дохила дастур дода зимни иҷрои он санҷиши ҳолати кор аз нав оғоз карда шавад. тафтиши ҳаматарафа пурра ва объективонаи он таҳти назорати бевосита қарор дода шудааст, менависад манба. Ба иттилои Зулфия Алимова, Азиза Давлатова дар пайи рашк 25 август Мадина Маҳмаҷоноваро рабуда латукуб ва буғӣ кардааст. Дар натиҷа 2 моҳ мешавад, ки дар муассисаи давлатии Маркази Миллии Тиббии Ҷумҳуриявии Шифобахш дар ҳолати вазнин ва беҳушӣ қарор дорад. Ин муроҷиати зан вокуниши воқеии корбарони шабакаҳои иҷтимоиро дар пай дошт. онҳо аз мақомот аз ҷумла Рустами Эмомалӣ хоҳиш карданд, ки ба қазия расидагӣ кунад. баъд аз дастури Рустами Эмомалӣ зану шавҳар дар бостдоштгоҳ. Прокуратураи генералии Тоҷикистон нисбати Азиза Давлатова ва шавҳараш Лутфулло Давлатов, ки ба латукуби Мадина Маҳмаҷонова гумонбар дониста мешаванд, парвандаи ҷиноятӣ боз кард. аввалӣ барои қасди одамкушӣ ва дуввумӣ барои азобу уқубат ба ҳабс гирифта шуданд. дар ин бора дар иттилоияи расмии прокуратураи генералӣ гуфта мешавад. манба менависад, ки ин ниҳод муроҷиати шаҳрванд Зулфия Алимоваро оиди ба ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ ба муассисаи давлатии Шифобахши шаҳри Душанбе қарияи боло бистарӣ шудани духтараш Маҳмаҷонова Мадина, ки тавассути ВАО ба президент, раиси Маҷлиси Миллӣ ва прокурори генералии Тоҷикистон пешниҳод шуда буд, мавриди баррасӣ қарор додааст. дар иттилоя гуфта мешавад, маводи қаблан санҷида шуда аз воҳиди тафтишоти мақомоти ҳифзи ҳуқуқ талаб карда омӯхта ба пешбурди раёсати тафтиши парвандаҳои ҷиноятӣ махсусан муҳими прокуратураи генералӣ қабул шудааст. дар натиҷа нисбати Давлатова Азиза Турсуновна бо қисми 3 моддаи 32 қисми 1 моддаи 104 сӯиқасди одамкушӣ ва шавҳараш Давлатов Лутфулло Давлаталиевич бо банди веи қисми 2 моддаи 117 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, номурдагон ба ҳабс гирифта шуданд. тафтиши парвандаи ҷиноятӣ идома дорад, омадааст дар иттилояи прокуратура. бояд гуфт, ки субҳи имрӯз раиси Маҷлиси Миллӣ ва шаҳрдори Душанбе Рустами Эмомалӣ дар робита ба қазияи Мадина Маҳмаҷонова бо иштироки роҳбарони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ҷаласаи махсус гузаронида, аз онҳо хостори тафтиши пурра ва мунсифонаи парванда шуда буд. аз ин пештар Рустами Эмомалӣ парвандаи Мадинаро таҳти назорати шахсӣ гирифта буд ва бо дастури ӯ бо прокуратураи генералӣ ва вазорати корҳои дохилӣ санҷиши ҳолати кор аз нав оғоз карда шуда буд. пеш аз ин фаъолон бо унвони раиси шаҳри Душанбе, Додситони Кул ва вазири корҳои дохилии Тоҷикистон муроҷиатнома навишта хостори таҳти назорати худ гирифтани парвандаи Мадина шуданд. ёдовар мешавем, ки Мадина Маҳмаҷонова 25 августи соли равон ғайб зада баъди 14 соат бо ҷароҳатҳои вазнин ба бемористон интиқол ёфт. гумонбаршуда дар ин парванда Давлатова Азиза ҳамсари қонунии марде мебошад, ки Мадина бо ӯ мулоқот кардааст. манобеъ огоҳ мегӯянд, Парвиз Давлатов ва ҳамсараш Азиза Давлатова, ки ҳоло дар шиканҷаи Мадина айбдоранд, пайванди хешӣ доштаанд. Парвиз Давлатов дар ширкати Мегафон Тоҷикистон дар вазифаи калидӣ кор кардааст. ӯ дар ин ширкати бо нуфузи мобилӣ аз оператори оддӣ мутахассиси маркази тамоси муштариён то ба сатҳи роҳбарии минтақавии ширкати Мегафон дар шаҳри Душанбе ва ноҳияи Тобеъ Марказ расидааст. қаблан масъули намояндаи ширкати Мегафон дар вилояти Суғд низ будааст. ӯ таҷрибаи беш аз 17 солаи фаъолият дар ширкати Мегафонро дорад.